Ассалому алейкум, кули подписчикои таҷикблог, кули бародарони тоҷик, кули мардуми тоҷик. Инак боз бо шумо ҳастем. Хеле ваъда карда будем як видео барои Англия рафтан мақсад, яъне кор дар Англия мо видео мекунем. Як бародари тоҷики хидмо катимо ваъда карда будем дар Инстаграму барои подписчикои хидмо, барои мардуми тоҷики хидмо. Хулоса ки имрӯза видео дар бораи футбол нест, дар бораи кор дар Англия. Бо яке мастерои тиктоки тоҷик бием мешавад, барое ки дафи дию мерава Англия. Хостем ҳамуро даъват кунем, як интервюи хуб гирем. Хулоса ака Исмоил, салому алейкум. Алейкум ассалам. Ассалому алейкум подписчикои таҷикблог. Дуюм бор рафтесем, барои ҳамин гуфтем як маълумотем, маълумоти пурра, штоби мардум бафаҳмо шавад. Бисёри мардум видео мекунанд, ҳамин нофаҳмои айда як ҷоша мефаҳмонад, як ҷои дигаша не. Видео то охирша тамошо кунен. Одамое ки Англия меравад поделиться кунен, штоби ҳамин видео ахватш бисёр шава, мардуми тоҷик ҳам тамошо кунад. ин видеода аввал то охирша чихе кардан, чихе анкета пур кардан, ҳамаша мефаҳмонем. дар бораи мошеннико, дар бораи дуюм бор рафтан, дар бораи чихе виза гирифтан, анкетаи виза, дар киҷо виза споридан, ҳамаша мегем. Хулоса подписчикои азиз, кули мардуми тоҷик, ака Исмоила чихеле ки гуфтум, яка бори дуюм Англия рафтестай. И тарзи документатсияша барои мо гап мезанам, мақсади низакона нарафтестай, мақсад виза мегирам мерава, ҳамаша ай аввал то охира дар мо гап мезанам. мо ҷа саволаи подписчикорам ҷамъ карда гем ки дар бародар мутем, барои мо мақсад саволоро ҷавоб диҳад, барои мо осон мешавад. Хулоса саволи ҳамин буд ака Исмоил, мардума бози ба кадом сайт мақсад Англия рафтесанд, кадом сайт, кадом агентства вай кардесанд, документ пур кардесанд, мақсад ҳуҷҷатшуно кардесанд, рафтесанд, кадом дар чанд вақт документация тайёр мешавад? ҳозир сайти актуални гӯем, сайти ки ҳозир пеш рафтеста ҳамин Конкордия мебошад. Конкордия ин як бародари ман, як чанд бародар пур кардан, бародари шиноси наздик кароч. давоми 2 ҳафтада як одам да омад, контрактошо рӯй кардан, бисефидани гузарондан, ягон шаҳр рафтан дар кор нестай, ба сайти Конкордия. Инҷа да оли мемона сайтша. Силкаша мемонем, обязательно иншаллоҳ таги видеода мебинем. ягон ҷо рафтан дар кор нестай, контракт рӯй мекунанд, ҳамаша пур мекунем, визаша рӯй мекунанд, костом мера барои виза гирифтан. Далилниши ҳастай сайтҳо, ҳоли ӯ сайтҳо кор накардестанд. ирӯз чандума? ирӯз 14. ина 14 феврали 2023 дар хотиртон гирен, барои ки мардум бисёрш тамошо мекунанд, меган ин кай видео боша. як ҳафта ё 2 ҳафта пас насиб бошад, сайтҳо ҳуй мешаванд. ман ҳозир дар ҳамҷа номбар мекунам, номаи сайтҳое ки официални кор мекунанд. Agri HR, Fruitful Jobs, Osrodek, Concordia ва ғайраҳо. боз дар ҳамҷа номша менависонем дар ҳамн тори видео. 5 та ҳоли бо ҳастай, силкоша ёфта мемонем, иншаалло тамошо мекунем. Иншаалло. гуфтан ҳамоном бародарони азиз ки ака Исмоил бори дуюм мерава, ҳамин пурсем кани визара як ҷо мегирам, мақсад ай душанбе хидмо гирифта мешаванд визара? Визара ҳозир дар душанбе Tales Contact меган ва филиалай барои визави центр. Москва дам мешава, Екатеринбург, Қазоқистон, Узбекистон, Тоҷикистон. Дар чанд муддат тайёр мешавад? Тоҷикистон як моҳ тайёр мешавад. Тоҷикистони худмон дар як моҳ як бор қабул мекунам визара. ина ман дар Москва супоридум, як ҳафтада тайёр шуд, гӯем 10 рӯза тайёр шуда. дар Екатеринбургам тоже ҳамин 8-10 рӯза тайёр шудеса, бачаҳо гирифтеса. Яъне мушкилӣ надора? Мушкилӣ надора. Проблема нест. Анкеташо пур кардан дар кор? Анкета виза хушу пур кардан дар кор ки барои ки бародари тоҷик адресои Россия перепутат мекунанд. ҳозир ҳамҷа 2-3 бародар да оли визашо нагирифтан, отказ нашудаги, просто документация меган адресҳо як бор дигар рӯй ки адресҳои анихта. ин вақт кашол метавад, мақсад вақти дароз мешавад. ина 35 рӯз шуда оли нагирифта. гап дар сари Конкорд меравад. ҳамун Конкорд як хеле мардуми хидмо намефаҳманд. метавоне ки сода кара фаҳмоне ки чӣ ҳуҷҷатҳо дар кор мешавад ва чӣ тавр ҳамон анкетаро пур карда шавад? Якум барои Конкордия электронни почта дар кор мешавад, номери телефон, ватсапдор, и Facebook, ҳамун силкаи Facebook тано мемонен. қариб
як рӯз гӯем вақт мекашам ҳамин анкетаи Конкордия пур кардан. Силкаи якум ҳамҷо дар Тоҷикистон айкиҷо будагитонад, паспорта, чӣ хеле ҳаста ном фамилиятонро менависонен, электронни почта, силкаи фейсбуктона мемонен, номере ки ватсап дорад. Баъд ҳамаша пур мекунен, кӯшиш кунен ки дар ҳамин анкета пур кардан нависонен ки шумо ҳамчун одами коригар ҷои кор кардагитона мақсад дар Тоҷикистон шумо таъриф кунен дар ҳамин анкета, худтона ки шутоби қабул кунанд. ин сирруш дар ҳамин. баъд нашод англисӣ гӯем ки ҳо медонам баъзаве ақлан кунен ки барои чӣ ки бисёр одамо англисия намедонам мегӯянд. ҳози мо вақти ҳамон одамо гап задем, одамое ки ҳамон анкета қабул мекунанд, гуфтанд ки мо якум одамое ки англисия медонанд каму беш ҳамон одаморо қабул мекунем. баъд одамое ки обичниянд, барои кӯшиш кунем ки анкетатонро англисия донистана нависонед ҳамҷо. خب ака Исмоил, саволи дигар ҳамин буд ки ҳамон зуборе ки виза меиста, ҳамон виза худаш чанд сомад? Да ҳамон давлатиш гӯем, яъне визаи давлатӣ ӯ сол аёдум $340 буд ба фикрам ӯ сол. ин сол $325 споридам. бисёр мардум $328 меспоранд. ин визаи давлатӣ мақсад дар ягон каси дига сум наметен. ин бахшиш ака Исмоил, яъне ки ҳамон курс бозӣ мекунанд 324 курси фунд бозӣ мекунанд. хоб ака Исмоил, дар бораи Конкорд маълумот додӣ, ҳамон дар бораи дигар сайтҳо ҳам маълумот є, яъне агри чарт мегӯям, Fruitful Jobs мегӯям? барои агрис маълумот метем. агри ҳози алоҳида шидагия пеш дар Fruitful Jobs кор мекард. ҳози алоҳида худаш оператор шидагия, мақсад метавонад ки аз давлати Бритония худаш костомергиро роӣ кунад. чӣ кор мекунем барои агри? чиҳо дар кора? якта справка необходимост дар кора, обязательно. коғази итс мегӯям. короче, баъд паспорти тоҷикӣ, паспорти ватани, паспорти тоҷикӣ, загранпаспорт, тамом. баъд русия донистан дар кора. ин ҳатмӣ айда, барои чӣ ки собеседование вақти гузашти кати дурустӣ гап мезанам. онлайн собеседование. баъд очни собеседование Екатеринбург мери. ҳозир ба фикрам Екатеринбург ҳамин як моҳ ду моҳи дига, баъд Қазоқистон мера. чӣ кор мекунем? якум даниётонро пур мекунем, электронни почта, якиҷо будагитон ҳаматонро менависонен. дар электронни почтатон парол логин мебиёд. парол логинам мегирен, дури ҳамун сайти агри медурен. дар ҳамҷо ҷое ки чӣ хеле ки Instagram медурен, чӣ хеле ки Одноклассник медурен, ҳам хеле дуромада анкета пур мекунен. аз 12 шаг иборат аст. 12 шага пур карден то 12 шага. дар ҳамҷо ҷои справка необходимост добавид мекунен, ҷое ки паспорт аст, паспорта добавид мекунен, сурати худтонро добавид мекунен, роӣ мекунен. аку ба ҳозир дар айни ҳол фақат одамое ки ӯ сол пур кардаги буданд дар ҳамон сообщение омадааст. тобистон зимистони соли гузашта ба ҳамо роӣ кардаистанд. ва ё толка собеседование мегузаранд онлайн, ба телефон видеовизов гап мезананд. баъди ӯ файрод мекунанд Екатеринбург, агар Қазоқистон боша Қазоқистон файрод мекунанд, мегузаранд. яъне ки гуфтание ки ҳамон анкетаро пур мекунанд, обязательно зангшон мезананд, онлайн собеседование, баъд очни собеседование мешаванд. аку обязательно, барои ки бисёр мардум дар занг наздестанд, мумкин аз рӯи анкетаи худшон пур накардан боша, дар тақдиру насибтон боша. и аввал тақдиру насибтон худо хоҳад мешавад иншоалло. ҳаракат кардан дар кораи дар ҳама сайтҳо пур кардан дар кора. Конкордия, агри, Осродек, Fruitful, короче ҳамаш да якбори пур кунен. агри бахшиш ака Исмоил, нагуфте Fruitful Jobs чӣ хеле ҳамин монанд дорад? Fruitful Jobs ӯ осони бадай ӯ рамранги ҳамин Конкордия вай мегузарем. просто онлайн собеседование, не ки ман ҳамин як коригари Осродек кор мекарда ки гап задам, гуфтанд ки миллати шумо ки ба фикрам бас мекунем кора, барои ки бисёр мардум не Осродек гуфтанд бисёр мардуми шумо мақсад мегирезанд, ядгиришон мақсад дар тори ҳамун кор, дар тори ҳамун костомер пул мемонанд, мегиранд. не ки Осродек қиматтар назар ба агри, назар ба Конкордия барои кори худшон пул мегиранд. посредники официалиянд, мақсад барои худшон, барои кори худшон, заҳмати худшон пул мегиранд. хоб фаҳмон ака Исмоил, ки шумо гап занед ки камтар ҳам маълумот дар бораи кори худтон, коре ки ҳамҷо мере мекунед,
ҳамуна маълумоте ки соати кори чансма я модда примерно стоита рафтан нарафтан ёне ки одаме ки дар Москва 50-60 ҳазор рубл кор мекунад ҳамин кор стоита рафтан барои 60-70 ҳазор стоита рафтан то 80 ҳазора одамое ки усол мегуфтанд 50 ҳазор кор ку набиё ку инамо одамо катима рафтестан ози кор одамое ки усоли дароз мегуфтанд не видео наку кор қина исису ина ҳози худшон катима рафтестанд дар кори заншон кади рафтестанд барои ҳамин кор ҳама вақт кор аст гуфтан рост мегӯянд кор қин дай не ки омӯхта мешӣ ва дар ҷо дидум занакои кампиро даже кор карданд нахо бачаҳои солиме ки айма бузбаланд кор кардан натонанд кор барои занакои ҳам астай барои мардакои ҳам астай бисёри ҷо соати кори ай соати кори 10 фунту 10 пенс ай примерно ози 125 сомон 130 сомон тоҷикӣ мешавад як соати кори баъд барои занакои ҳам кор астай гуфтум баъд абъём астай бод уҷа таргет гуфтани гап астай таргет ҳаму муайян айда бояд чени ҳаму пул мегирзагид ҳам бояд кор кунӣ роуна абъём ӯ ай кор кардан айда мақсад чанд қайки бисёр кор кунӣ ҳам қасуми зиёд ай рӯзе мешуд ки мо ай соати кория зиёд мегирифтем 2 маротиба ай соати коримон зиёд мегирифтем мақсад дар як рӯз агар 8 соат кор кунӣ 80 фунт гирӣ мо кор мекардем то 140-150 мегирифтем хоб ака исмоил шафтоли гапа гап зане ки шумо дар ҳамин курси тоҷикӣ дар як моҳ чанд қадар кор мекунед рости гап ба сомонӣ ҳисоб накардам не ки ба фунт стерлинг мегум чанд сумай аку ози курс ӯ вақти мо рафта будем курс баланд буд барои мо ози ма гап занам мардум вақти раванд кор кунанд дига хел мешавад мо якум рафтаги будем намедонам 4 рӯз кор карда будем ё 3 рӯз кор карда будем 290 фунтам кашидаги буд баъд мехезам майда 300 шуд 350 шуд 400 шуд 500 шуд то 700 фунта ма гирифтам ҳафташ да 700 фунт 700 фунташ где-то $800 мешавад $800 ба худаш гӯем $8,000 да ҳафташ гӯем 7-8 сомон мешуд давраи мо рафтан дада хоб ака исмоил камтар маълумот дар бораи машиникоте ки мақсад мардуми худро бисёр фиреб хурдестиянд меган анкетара пур мекунем результат нест барои машинико гуфтанем ки бародаро чусу чолокӣ айдаст натаин ҳушёрия барои ки бисёри мардуме ки камтар медонанд дар бораи ҳамин маълумот пул кор кардаистанд мардуми украина мардуми рус бисёр кор кардаистанд дуроин якум дурини сайт отзивоша тамошо кунен ҳаму кай партага ҳаму объявление барои кор кай партага вакансия и чандта лайк дора ҳамаша нигоҳ кунен сайт кай шуда шидага ҳамина нигоҳ кунен мефаҳмед баъд одамое ки ёфтен нашуд ҳами мақсад пасрени ёфтаген бигӯен дар ман видео роӣ ки кадом тоҷик рафтага 1 2 3 тоҷик рафта бошад ӯ мега ки о нормали тоҷикои худ мо рафта бошанд созай дар бораи ҳамин пурсен маълумот ҳамаша аниқ кунем бас сумроӣ кунем яъне ки гуфтание ки ҳамин анкета худаш пур кардан бепула ё анкета пур кардан и бепула я давлатӣ карагиян ҳамин давлати бритониё карагия ки мардум бесум просто пули виза спорану биёянд ба ҳамин англия кор кунанд пасрени ягон каза сум додан дар кор нест фаҳмон ака исмоил ҳамин гап зане ки ҳамин расходи ай тоҷикистон ё ки ай Москва Англия рафтан Лондон рафтан чанд сумай документатсияш ман инама ай Москва омадам ҳамин документатсия 55-60 ҳазор рубл мешавад 24 ҳазор рубл пули виза 22-23 ҳазор рубл пули билета тамом 50-55 ҳазор то 60 ҳазор и пули рубли русия 8-9 ҳазор сомон мешавад билетаю виза тамом анкета пур кардан дар дирнаш бепула и бепула и чиз ака исмоил процесси футоргоҳ яъне дим сол рафтан чӣ хел документация чӣ хел яъне ки ай якум бор фарқият дора ё фарқият надора барои дуюм бор рафтан ина мо группае ки мо будем қариб 95% одамо роӣ кардагианд силка роӣ мекунанд якум медуроин пур мекунен анкета барои костомер гӯем роӣ мекунен баъд чени 20 рӯз як моҳ ҳамқадар костомер роӣ мекунанд баъд мерен визада меспорен и назар ба якуме рафтагӣ хеле осон ай барои ки якуме рафтагӣ да екатеринбург мерафтен ӯ суми туда обратно билет дар курай ӯ минус мешава мақсад кати ягон кас видеовизов гап намезанен карад
شما میگین که در کدام فرما کار کردین چی کار کردین همش میفهمونین صورتای برآمدنتون درآمدنتون بعد وابسته به اون فرمایی که کار میکردین کو اون فرما شما روزی باشه مقصد ساز کار کرده باشین یعنی که درست فهمیدم شما را پشت سبسیدی نمیشه و آنلاین سبسیدی نمیشه یعنی که راسخود زیاد نمیشه اکترین رفتن خیلی که من خودم هستم میگم مقصد ما یگام که زنگ نظر در فریاد نکردیم اونجا پروس ما نویساندن گفتن اینم خالی رفتنی هستی با 15 ماه فوریه ما گفتیم ها بعد گرفتن روی کردن امی کاستومر رفتن ویزا بسپردن برای نرخ نوایی که یکم سال رفتی کار کردی هوز میری یگام معلومات داره که معلومات دادن تو که نرخ نو قیمت چیه چه خلیش دیگه ما اون سال همون فرما که گل میچیندیم دادی بچه‌ها باشه اگر ما سیانکا میکردم همون گل میچیندیم باز بچه‌ها کار میکنن با گفت بچه‌ها نرخ گلم خستگی نرخ اولی کم باشه که وقتی نرخ اولی خزا همون تارگت باید توری کنی اگر اون تارگت توری نشوه چخلای گل ارزانه اولی خستگی در تو قین میشه کار کنی برام یعنی شما درست فهمیدم من یکم کرده راسخود کمتر کلونه دیم کرده رفتن در راسخود کمتر خورتره که مقصد با ساعت کاری هم برداشتیدن ساعت کاری هم برداشتیدن نه خیلی یعنی که همون اصول یا جو کار میکره امسال همون جا فعال کردن تا که همون فرما که ما روزی بود مقصد خودش گفته بود که ما داشت ما روی میکنیم ابیزت نه حتما شما میبینید در کار یعنی که فرما را پدودی نکنه ده پدودی نکنه کارگرم پدودی نمیکنه همین آدمایی که رفتنین مقصد دلیلش میفوره که در انگلیس کار کنین مقصد نگریزین نروین لندن خیلی توقت کنین کاری وازبینای ها کار وازبینای نه که سومی ساز داره کار کنین بیاین 6 ماه دام گیرین پیش زن و فرزند حساب این آدمایی که زن و فرزند دارن دام گیرین با این ما رنگ ما برید دیم بار روین خب اگه اسماعیل برابر دی نرخ نوای کار گفتیم درباره راسخود کمتر معلوماتی که مقصد مردم فهمم که راسخود چقدر جای خوب خوردن جای خوب ای حساب خودشون یا ای حساب شرکت جای خوب ای حساب شرکت دشما جای خوب میبیاره نه که ای اولیک تون میگیره ما مسپردیم نمیدونم در یادم باشه 58 فونت استرلینگ 58 فونت استرلینگ مسپردیم در یک هفته ما جای شد که تو 70 فونت استرلینگ اسپردیم کاروانای نو بود خوردن ای خطای مقصد در یک هفته اگر زیاد خوری یعنی نرمال خوری همین 60 70 فون میره 60 فون میره تمام 2 روز کار میکنین پولی خوردن و پولی خو همه راسخود میبرد اصلیش کاسه میشوه همین کارگر باشی همون جای خطای برد اگر تو مردم تماشا نکنی چی میگن چی نمیگن بسیار مردم خیال میکنن که اونجا میرم آفیس کار میکنم برای همین به حضور میرون میبینن جای کار در دورین زمین چخیلی که در تاجیکستان در دورین دهقانی کار کرده اونجا هم خیلی با اونجا کمتر با اصولش خوب نظر بیجه بهترین اکه اسموی پاپسیکوی عزیز تماشابینان مردم توجیک گفتنمونم اکه اسموی یگانده آدمی که اکه ای عروی فهمیشی ما ای عروی که من فوتبال قطعی دیساوا دارم اویم بالا دیگه استادیون اویم بالا بازی فینالسی ما بین ایتالیا و آرژانتین بودک اشوشنی چیه بوده که ای فوتبال فوتبال ولی چی روین خیلی کاک جهان دیده باشی با خوبایده روین یا تماشا کنین روزای بزرگ روین یا شهروش تماشا کنین معلومات گیرین درباره خودتون یک معلومات گیرین درباره تاجیک بودنتون درباره ای تاجیکستان بودنتون برای چی با همه انگلیسی اقلا فهمونین که شما ای کجاین کدام ملتین ما وقتش ده ما باید خودمون فهمونیم ای ملت بودن ما فخر کنیم باید در هر یک انگلیچنی که پرسید باید خود ما با انگلیسی اقلا گپ زده تونین انگلیسی دونین گفت یکا که فوتبال میرن در همونجا هم در کار میشه فناتای فوتبال میدونم که بسیار آدم برای فوتبال برای همون شهر تماشا کردن میرون روین ویمبلی منچستر لیورپول همین شهر نزدیکه که میدونین تماشا میکنن او برای انگلیسی التماس برای که زورتون نبیاد در یک آدم دیگه محتاج نشوین انگلیسی ازیاد کنین انکت خودتون سماسیت نپور کردن نتونین برای که آدم دیگه مجبور نکنین چیزی که ابیچ بسیار راسخود زیادی یا آدم دیگه ابیچ پروست چیزی که الیمنتر نام فامیلی خطا باید نویسانی هوای
мепурсанд бисёр одамо ҳайрон мешаванд. Барами ҳамин чизое ки хито нада барои хито маълумот додан ба англисӣ ақаллан донем. Илтимос зиёд аз шумо мекунам. خب فهمون اکه اسماعیل از رحمت که اومده این مثلا وقتی خطونه دریغ نداشته خب پاپیسشوی عزیز اینا یک ویدیو خودکک داشتیم درباره کار در انگلیس برای که ما خدمت یا رفته بودم اینا دیم و 18 درون وقت خدمت ان شاء الله ما میگم واپس میریم چی گفتن این برادرها که خواهش کردن در اینستاگرام ما را یک ویدیو کنه یک ویدیو خودکک کردیم با نگفتنمونم اول ویدیو دا گفته بودم آخر ویدیو دا میگم اکه اسماعیل با همین کارا ماستر مقصد اینا TikTok uçta 50-60 hazar подписчик dora bunca video mekine aslında TikTok'da joy tarif nezda ma xısısan xıdım hami odama video hami odama tamasho kardım ina ya soli gzashta bud ina sol 15 nem sari darsakon ya joy nom istem خب چی گفتن برادرها ویدیو معقول شده باشه خیلی یک کامنتر یالا که شما خودتون دریغ نداره باقی در امان خدا مددگار هی надеяться мекунем ки видеои мо барои шумо камакак кӯмак мекунад. Иншааллоҳи карад рафтем бо маълумот дар Англия мешавам 3 рӯз пас 17 короче 17 феврали 2023 дар Лондон мешавам. Иншаалло бо видео мекунем дар сайт ҳамин ака роя мекунам мемонад дар сайташ. Илтимос зиёд вақте ки ҳамин видео лайк просмотр зиёд шуд ахват зиёд мешавад мардуми тоҷик бисёр тамошо мекунанд. Коре кунем ки мардуми тоҷик ҳамо Россия гирем тарафи Европа роя кунем кӯмаки худмон роя кунем бе сум бе ягон чи ин видео просто маълумоти чӣ хеле ки ма бе сум рафтам мақсад просто барои виза пул додагим шумоам ҳам хабарен паделиса кунен одамое ки кофтеса барои Англия рафтани маълумот надора ҳамин роя кунен таги видео да обязательно сайто мешавад сайтои силкае ки официалния ҳавоё мемонем да ҳамун дуромада анкета пур кунем бародаро боқӣ дар амони худо аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша иншалло ки видеои оянда ай пеша ёки пеша оянда английский премьер зинда боша бо футбол зинда ё инами ака сарм то худ рӯзи кинора кароми барои мардуми тоҷик кардам обязательно барои ки бародаро хоҳиш кардан илтимос кардан бо ҷону дил қабул карем мора он сум надоя он реклама нестем барои сум ин корам намекунем иншалло английский премьер лига зинда буд мо мерем муҷоҳид буд ё кора дига лига чемпионот худо дар амони худо бошем.